аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорубон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. Тамошобинони азиз, навори имрӯзаи мо якчанд ахборотҳои нав мебошад. То охири видео тамошо кунед то шуморам аз хабарҳои нав огаҳ бошед. аввалин ахбороти мо оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ, яъне ки аблава. дастури раиси масчоҳ ба кормандонаш гуфт аввал фарзандони худро ба артиш равона созед. раиси ноҳияи масчоҳ ба натиҷагирӣ аз даъвати ҳарбии солҳои гузашта бо масъулин дастур додааст ки даъвати навбатӣ давоми 10 рӯз ба иҷро расонида шавад. аъзам ализода раиси ноҳияи масчоҳ дар як ҷаласа вазъи омодагӣ ба даъвати баҳории ҷавонон ба хидмати ҳарбиро баррасӣ намуд. яъне ки раиси ноҳияи масчоҳ аъзам ализода дар як ҷаласаи худаш оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ сухан гуфт ва дар суханронии худ қайд намуд ба кормандонаш ки аввал фарзандони худ ба артиш равона карда шаванд. бар пояи иттилооти дафтари матбуоти ҳукумати масчоҳ ба нашр расонд. дар ҷаласаи ахираш раиси ноҳия аз ҷои доштани камбудиҳои солҳои қаблӣ ёдоварӣ намуда ба ҳамаи зердастонаш дастур додааст ки дар ин маъракаи муҳим аз худ ташаббус нишон дода фарзанду пайвандонашонро ба хидмати ҳарбӣ сафарбар намоянд. муовинони раиси ноҳия, роҳбари дастгоҳ, раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, мудирони шуъбаву бахшҳо, раисони маҳаллаҳо, имомхатибон ва дигар фаъолонро зарур аст ки дар ин самт намунаи ибрат бошанд. аввал фарзандон ва хешу табори худро ба хидмати ҳарбӣ фиристед ва пас аз шаҳрвандон талаб намоед, таъкид кардааст ализода раиси ноҳияи масчоҳ. ва инчунин раиси ноҳияи масчоҳ қайд намуд ки агар худи мо дар сафи пеш набошем, аз мардум талаб намудани пешсафӣ ғайриимкон мебошад. яъне гуфт ки агар ки мо фарзандони худмонро ба хидмати ҳарбӣ равона насозем, аз шаҳрвандон ва аз мардум ин чизам талаб кардан ғайриимкон мебошад. як чизи дигарам ба ҳамаи шумо тавсия метиҳем, тамошобинони азиз. касоне ки мехоҳанд проверка кунанд ки вс-чон дар авфи муҳоҷиро кушода шидагӣ ҳаст ё ки не, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст дар ватсапаш муроҷиат кунед, проверка мекунад ки депорти шумо кушодаа ё ки маҳкам. ногуфта намонам, проверка кардани ӯ платнӣ мебошад. ва дигар ахбороти мо ҳам дар ҳамин мавзӯъ мебошад, яъне ки дар мавзӯи даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. хеле ки қайд кардем, раиси ноҳияи масчоҳ аз ҳамаи кормандони худ даъват кард ки аввал ба сафи артиш фарзандон ва пайвандони худшона равона бисозанд ва раиси хатлон низ ҳамин гуна қайд намуд. раиси хатлон барои ҷилавгирӣ аз хизматгурезони ҷавонон пурзур намудани кори масъулин бахши муҳим хонд. комиссарияти ҳарбии вилоятӣ гуфт ба фарзандони мансабдорон низ даъватнома фиристода мешавад. қурбон ҳакимзода раиси хатлон яке аз сабаби канораҷӯии ҷавонон аз хизмати ҳарбиро паст будани ҳисси ватандӯстиву ватанпарварии онҳо ва волидонашон хонд. яъне ки қурбон ҳакимзода раиси хатлон мебошад ва қайд намуд дар ҷаласае ки охирон бор баргузор кард ба ҳар як хонаи мансабдоре ки фарзандош сину солаш ба хизмати ҳарбӣ аллакай расидагие повиска равона карда мешавад. ва бародаро, дар мавзӯи даъват ба хизмат, дар мавзӯи хизмат кардан якда чӣ қайд кунем, агар хато намекунем тамошобинони азиз, хизмат кардан ягон ҷои бадӣ надорад. баҳри ватан, баҳри миллат, баҳри халқи худмон мо бояд ватани худмонро ҳифз ва муҳофизат кунем, чунки ягон миллати бегона омада дар ватани мо хизмат намекунад, ватани моро пуштибонӣ ва нигаҳбонӣ намекунад. аввалан ин ки худованд ватани ҳар яки мову шуморо, худованд хонадони ҳар яки мову шуморо нигаҳбон бошад тамошобинони азиз. ва баъдан ки бояд мову шумо ватани худмонро ҳифз кунем, ватани худмонро дӯст бидорем ва баҳри ватани худмон хизмат кунем. бисёри нафарҳо хизмат рафтан омаданд, бисёри нафарҳо айни ҳол хизмат кардаистанд. ҳеҷ гап нашидай бародаро, ба ҳамин хотир
хизмат кардан шарафай меган игаб хато нестай ва дар ига боли чанди нафаро менависонанд ки ти худат хизмат кардагӣ ҳастӣ ё ки не. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷавоб 100 бор ма атве додагием гем ба ҳамин саволи шумо. ҳар ҳуҷҷате ки барои озод буданаи хизмат лозимай, аллакай ма ӯ ҳуҷҷатҳоро дорам ва аллакай шукри худо ҳазорон бор ки синни соли марам ба як ҷои расидагие ки мо ӯ ҳуҷҷатҳое ки лозиманд аллакай 3 солу 4 сол пеш бигем дастрасшон кардам. ба ҳамин хотир ҳамин савола пешниҳод накунед дар ҳамин мавзӯъҳо ки ти худат хизмат карда ё ки не. гарчанде ки чанд бора гап мезанам, лекин боз ҳаст нафарое ки ба фикри ақидаи худшон правилна гап мезананд, лекин суханҳои хато дар ҳаминҷа менависонанд, хуб нест. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. дигар ахбороти мо тааллуқ дорад ба муҳоҷирони меҳнатӣ. Медведев хост назорат бар муҳоҷирон дар Русия пурзуртар карда шавад. муовини раиси шӯрои амнияти Федератсияи Россия изҳор дошт ки ба роҳбарони дастпораҳои корҳои пешгирикунанда роҳандозӣ ва назорат дар маконҳои иқоматии муҳоҷирон пурзуртар карда шавад. медведев муовини раиси шӯрои амнияти Русия гуфт дар кишвар дар ҷойҳое ки муҳоҷирон ба таври ҷамъӣ ба сар мебаранд хатари ташаккули этникӣ вуҷуд дорад. ба гуфтаи ӯ як нав давлат дар дохили давлат аст. муовини раиси шӯрои амният қайд кард ки барои шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Россия шароит фароҳам оварда шавад, аммо амнияти миллӣ ва манофеи худи русҳо дар аввалият боқӣ монад. вуруди муҳоҷирон ба Федератсияи Россия афзоиш ёфта дар соли 2021 нисбат ба соли 2020 3 баробар зиёдтар шудааст. медведев инчунин қайд намуд ки тибқи омори вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия теъдоди муҳоҷирон ва дар ин кишвар аз 5 миллион нафар гузашта рафтааст. ва ба ҳамин хотир медведев қайд намуд ки барои муҳоҷирони меҳнатӣ ба роҳбарони диаспораҳо супориш дод ки дар ҳар як маконе ки муҳоҷирон иқомат мекунанд, зиндагӣ мекунанд, кор ва фаъолият мекунанд, қувваҳои назоратӣ пурзуртар карда шавад. яъне ки барои ягон муноқиша ба вуҷуд наомадан ё ки барои бе документ нагаштан умуман назорати ҷиддӣ карда шавад, гуфт медведев. ба ҳамин мо барномаи худмонро ҷамъбаст мекунем. ҳатман дар канали мо обуна бишен то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com